ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Хуб дӯстои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. Бародарҷонои азиз, дар навори имрӯза мо якчанд намудҳои мошинҳои арзонро баҳри шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар ба шумо чунин намудҳои мошинҳои арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. хуб дӯстои ман, шумо хона, мошин ё ягон лавозимоти дигар доред, мехоҳед реклама кунед, ҳатман дар ватсайп мо муроҷиат намоед. ватсайп мо дар экрани ҳар яки шумо мебошад. дӯстои ман, навори имрӯзаро иншоаллоҳ мо шурӯъ менамоем. хуб дӯстои азиз, мошини якуми мо Opel Astra N мебошад. соли барори 6 2004. мотори объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передачаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар ноҳияи Зафаробод ҷойгир мебошад. нархи 65 000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 382 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагаи мошин состояниш вагонай, хидм вагон гирифтагием, 4 баллон, аккумулятори нав дорафтагай. номеро ватсап дора, занг бизанен, бо ягон чӣ муомила мекунем уфтагай. занг зада маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунем бародарҷонон. хуб дӯстои азиз, боз мошини навбатии мо Opel Vectra бечка мебошад. соли бароришаш 1999. мотори объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айни ҳол дар шаҳри Бохтар ҷойгир мебошад. нархи 37 000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 217 000 рубли русӣ мебошад. бародарои ман, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази евро 4 загай бо муомилаам дора уфтагай. рақамҳои соҳиби мошин дар экрани ҳар яки мо шумост. занг зада маълумоти хубро аз худи соҳиби мошин дастгирӣ кунем бародарҷонон. хуб, мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ мо Hyundai Starex мебошад. соли бароришаш 2000. мотор объёмаш бошад DV7. сӯзишвориш дизели холӣ мебошад бародаро. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 20 000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 117 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷа соҳиби мошин ягон маълумоти бештар дигар дар мо додагӣ нестад. занг зада маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. дӯстои азиз, боз мошини навбатии мо Mercedes C-Class мебошад. соли бароришаш 1995. мотори объёмаш бошад DV8. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. дӯстои ман, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 32 000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 188 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷа соҳиби мошин ягон маълумоти бештар дигар барои моро додагӣ нестад. рақамҳои соҳиби мошин дар экрани шумо мебошад. занг зада маълумоти хубро аз худи соҳиби мошин пайдо кунед бародаро. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, такрорам шава, лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. хуб дӯстои азиз, боз мошини навбатии мо BMW Тройка мебошад. соли бароришаш 2000. мотори объёмаш бошад 1.8. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад бародарои ман. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 36 000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 211 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷа соҳиби мошин гуфтагай ки срочно чун дар кораи харидори конкретна занг бизана, ягон чӣ муомила мекунем бо гуфтагай. хуб дӯстои азиз, охирон мошини мо ВАЗ 2199 мебошад. соли бароришаш 2004. мотор объёмаш бошад 1.6. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад бародарои ман. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 20 000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 117 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагаи мошин 100% хадавоиш ҳаст. савдо дар назди мошин гуфтагай занг бизанем, бо муомилаи конкретна мекунем гуфтагай. бародарҷонои ман, боқӣ монда хонободу сарбаланд бошед то навори оянда.